Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай шаби 3 ба 4 июн турнири UFC Fight Night баргузор мегардад, ки дар он ду варзигари тоҷик Муин Ғафуров ва Муҳаммад Наимов баромад мекунанд. Ва дар ин навор мо оиди бартари Муин Ғафуров ва рақиби ӯ Ҷон Кастанеда гап мезанем ва дар охири навор прогнози худро дар ин муҳориба медиҳем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед ва ин меҳнатҳои моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай Ғулом ва акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамаи худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон, хотиррасон мекунем ки муҳориба дар вазни 61 кг баргузор мегардад ва муҳорибаи сераунда мешавад ва оғоз мекунем аз рақиби Муин Ҷон Кастанеда. варзигари амрикои 31-сола Ҷон Кастанеда қад 1 метр баромад мекунад дар вазни 61 кг. рекорди касби 19 ғалаба ва 6 бохт. ғалабаҳо: 8 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 6 ғалаба бо тариқи сабмишен ва 5 ғалабаи дигар бо қарори доваро. бохтҳо: 2 бохт бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 4 бохти дигар бо қарори доваро. чӣ гуна ки фаҳмидем дӯстон, Ҷон ҷангвари ҳаматарафа сахт аст ва зарбаи хеле вазнин дорад. Кастанеда карьераи касбии худро соли 2012 оғоз кардааст ва 3 ғалабаи аввалини худро дар якум раунд ба даст овардааст. Ҷон қариб ки ҳамаи муҳорибаҳои худро дар ташкилоти Combat America гузаронидааст ва соли 2017 ӯ имконият пайдо кард ки дар ташкилоти Dana White Contender Series баромад кунад. ҳамин тариқ ӯ соли 2017 бо рекорди 14-2 дар Dana White Contender Series баромад карда бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. аммо ин ғалабаи ӯ ба президенти UFC Dana White писанд наомад ва ба ӯ шартнома бо UFC надоданд. баъдан Ҷон боз карьераи худро дар ташкилоти Combat America идома дод ва танҳо баъди 3 сол ӯ имконият пайдо кард ки бо ташкилоти UFC шартнома бандад. дебюти Кастанеда дар ташкилоти UFC моҳи июли соли 2020 баргузор гардид ва дар аввалин муҳорибаи худ дар ташкилоти UFC дар муҳориба зидди Наталиан Вуд бо қарори доваро шикаст хӯрд. баъдан ӯ дар UFC 2 ғалаба ба даст овард, 1 ғалаба бо тариқи нокаут дар якум раунд ва 1 ғалабаи дигар бо тариқи сабмишен дар сеюм раунд. охирон муҳорибаи худро Ҷон Кастанеда моҳи октябри соли гузашта зидди Дэниел Сантос гузаронида дар охири дуюм раунд бо тариқи нокаут шикаст хӯрда буд. зодгоҳи Кастанеда Мексика аст ва ӯ ба монанди дигар ҷангварони мексикоӣ бо рақиб рӯбарӯ истода зарбазаниро дӯст медорад ва дар бисёри чунин ҳолатҳо ин кор ба ӯ ғалаба меорад. ҳамчунин греплинг ва ҷуҷитсои хуб дорад ки то ҳол ӯро ягон кас бо тариқи усул шикаст додагӣ нест. варзигари тоҷики 27-сола Муин Ғафуров қад 1 метр баромад мекунад дар вазни 61 кг. рекорди касби 18 ғалаба ва 4 бохт. ғалабаҳо: 10 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 7 ғалаба бо тариқи сабмишен ва танҳо 1 ғалаба бо қарори доваро. бохтҳо: 4 бохт бо қарори доваро. яъне дӯстон, то ҳол Ғафуровро ягон кас фавран шикаст додагӣ нест. Муин Ғафуров ду карата чемпиони ҷаҳон оид ба самбои размӣ, чемпиони ҷаҳон оид ба греплинг, чемпиони ҷаҳон оид ба муҳорибаҳои омехта, устоди варзиши Тоҷикистон оид ба самбои размӣ ва зюдо аст. Ғафуров карьераи касбии худро соли 2013 оғоз кардааст ва 8 ғалабаи аввалини худро дар якум раунд ба даст овардааст. Муин дар чунин ташкилотҳои машҳури ҷаҳонӣ ба монанди Alash Pride, ONE FC, ACB, UAR Warriors, Dana White Contender Series ва LFA баромад кардааст. соли 2019 ташкилоти UFC аввалин маротиба ба Муин Ғафуров имконият доданд ки дар аввалин турнири худ дар Русия баромад кунад ва рақиби ӯ бояд ки дигар дебютанти UFC Мавсар Евлоев мешуд. аммо аз сабабе ки Ғафуров бо ташкилоти ONE FC шартномаи фаъол дошт, онҳо ба Муин иҷозат надоданд ки дар UFC баромад кунад. аз ҳамин сабаб Муин дар ташкилоти UFC баромад карда натавонист ва муҳорибаи навбатии худро дар ташкилоти ONE FC зидди ҷангвари пешинаи топи UFC Ҷон Линекер гузаронид ва бо қарори доваро ғалабаро аз даст дод. баъдан ӯ дар турнири UAR Warriors дар муҳориба зидди Волтер Замора ғалаба ба даст оварда, соли 2021 боз имконият пайдо кард ки бо ташкилоти UFC шартнома бандад ва ба ӯ муҳориба дар ташкилоти Dana White Contender Series доданд.
аммо мутаассифона Муин ба ҳамон муҳориба баъди ҷароҳат баромада буд ва бо қарори дувваро ғалабаро аз даст дод. Баъдан Ғафуров ду муҳориба дар ташкилоти ЛФ гузаронид ва дар ҳар дуяш бо тариқи нокаут ғолиб шуд. охирон муҳорибаи худро Ғафуров моҳи октябри соли гузашта зидди Диего Силва гузаронид ва бо тариқи нокаут ғалаба ба даст оварда чемпиони ин ташкилот шуд. умуман дӯстон ба синни соли ҷавони Муин нигоҳ нокарда, ӯ ҷангори хеле ва хеле пуртаҷриба аст ва ҳам дар замин ҳам дар стойка хеле хатарнок аст ва ӯ дар ҳақиқат яке аз дурахшонтарин ҷангварон дар ҷаҳон аст. акнун дӯстон биёин гап мезанем ки ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидаи кӣ ба анҷом расида метавонад. ҷон дар аввал зарбазан аст ва дар стойка ӯ рақиби хатарнок аст ва бо ӯ дар стойка ҷангидан хатар дорад. дар замин ӯ хуб аст, аммо Кастанеда греплинги худро барои ҳимоя истифода мебарад ва баъзан вақте ки рақиб хаста шудааст, ӯ метавонад ки усул гузаронад. ана Муин боша ҳам дар замин ва ҳам дар стойка хеле хатарнок аст ва боз Муин манаҳи сахттар дорад. ҷонро ду маротиба ба нокаут равон кардагианд, а Муинро боша ҳоло ягон кас ба нокаут равон кардагӣ нест, ҳатто чунин ҷангвари хатарнок ба монанди Ҷон Линекер. аммо дӯстон ин ММА аст ва ҳама кора шуданаш мумкин аст. шахсан худи ман фикр мекунам ки дар ин муҳориба Муин фаворит аст. бале Ҷон Кастанеда рақиби хатарнок аст, аммо ӯ аз дигар рақибони Муин дида хатарноктар нест ва ман фикр мекунам ки ин муҳориба дар дуюм ё ин ки дар сеюм раунд ба фоидаи Муин Ғафуров ба анҷом мерасад. яъне Муин ӯро дар дуюм раунд бо тариқи нокаут ё нокаути техникӣ шикаст медиҳад ё ин ки дар сеюм раунд дар замин бо тариқи ground and pound. дӯстон, ана ҳамин буд прогнози мо ва ба шумо хотиррасон мекунем ки прогнози мо барои ставка кардан нест. умуман ставка кардан ҳаром аст. ин прогнози мо барои маълумот аст ва ҳамчунин фаромӯш намекунем ки ин ММА аст ва як зарба метавонад ки бозиро дигаргун кунад. шумо боша фикрҳои худро дар комментария нависен ки оё шумо бо ин прогнози мо розӣ ҳастем ё не ва ба фикри шумо кӣ ва чӣ гуна дар ин муҳориба ғолиб шуда метавонад. дар канали мо ҳатман обуна шавед то боздид хонобуду сарбаланд бошед.